ҳамватанони азиз, имрӯз ҷомеаи ҷаҳонӣ ва аз ҷумла тоҷикистони мо гирифтори бемории COVID-19 яъни коронавирус гаштааст, ки кулли сайёра бо он мубориза мебарад. нишонаҳои беморӣ инҳоянд: таби баланд, сулфаи хушк, бемадорӣ ва нафастангӣ. яке аз сарчашмаҳои зуд паҳн гаштани ин беморӣ беаҳамиятии мову шумо мебошад ва барои раҳоӣ аз ин офат ҳар яке мо бояд масъулият ҳис намуда ба қоидаҳои зерин риоя намоем. ҳангоми ба берун баромадан пӯшидани ниқоби муҳофизатиро фаромӯш насозед. аз салом кардан бо дигарон худдорӣ намоед. зуду дастонатонро бо маҳлули антисептикӣ ва ё собун шӯед. ба рӯй, даҳон, бинӣ ва чашмонатон даст нарасонед. ҳангоми муошират масофаи муайянро риоя намуда 1,5 метр аз ҳамдигар дур бошед. ба ҳар чиз бевосита даст нарасонед. безарурият ба кӯча набароед. дар манзилҳои худ аз гиёҳҳои ҳазориспанд истифода баред. ҳангоми дар худ мушоҳида кардани нишонаҳои дар боло зикр шуда, ба духтури маҳаллӣ ё ёрии таъҷилӣ хабар диҳед. агар ҳар яке мо ву шумо қоидаҳои дар боло зикр шударо риоя намоем, дар муддати кӯтоҳ мо ин бемориро аз байн мебарем. дар якҷоягӣ мо метавонем.